дар деҳоти ба номи абдиаваз финоҳияи восе дар натиҷаи дарсади зарури бароҳ мондани корҳои мелиоративӣ истифодаи самараноки обу заминҳои кишоварзӣ дуруст бароҳ монда шуданд. бо амалӣ гардидани ин тадбири муҳими кишоварзӣ дар самти баланд бардоштани ҳосилнокии замин дар масофаи 5 километр тоза кардани заҳбурҳои дохили хоҷагии кооперативи истеҳсолӣ ба номи миҷгона натиҷаи хуб доданд, тавре ки роҳбари хоҷагӣ иттилоъ дод мушкилоти чандинсола ҳалли худро пайдо кард. замин созай замини созай киши такрорӣ кардем ина пахташ алайка худаш нишон додеста чӣ хел аст. замин баромада ина ягонаша гирифтем, озиқаша додем, озиқа як майна додестем. таъминоти об чӣ хел аст? таъминоти об созай ова таъмин кишти аввала гандум буд, паса гандум ҷим ҳосил пахта кардем. дар кооперативи истеҳсолӣ ба номи миҷгона ин шабу рӯз деҳқонон ба кишти такрорӣ машғул мебошанд. дар ин замин баъди ҷамъоварии ҳосили ғалатдонагиҳо маккаи дон мекоранд. ин заминро бошад хоҷагидорон барои кишти пиёз тайёр намуданд. ин хоҷагӣ самти асосии фаъолияташ ба соҳаи пахтакорӣ равона гардидааст. роҳбарияти хоҷагӣ дар ин самт аз таҷрибаи пешрафта истифода карда барои он ки ҳосили ниҳолҳо талаф наёбанд тадбирҳои саривақтии кишоварзиро амалӣ менамоянд. гузориши хоҷа назриф, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.